ва чӣ тиракадӣ? баъди гапҳои исмоил машқа сар кардагиям. Ман дар хонара машқ ёд метем. зури бад. Чӣ хеле ман гуфтам дар хона ман дарс ёд метем духтаракора. Агар фурата дарси якум бепул. ягон рӯз ҳойгӯ ҳатман мерам. О, ҳей, майҷадим. О, ман фикр кардам ту намебиёӣ. Очхе ман гуфтам ки мебиём. Баъд бо ёдот кардам. Ира дарси якум шай. Чӣ? И дударчатай? Додарча? Не, ман парин шум. Биёен сар кинем. Рафтем. Ҳей, ман ҳозир меом. Ҳама тайёр шава, мо машқа сар мекунем. Марҳамат кун тори қолинчада. Сар мекунем. Марҳамат кун. Ай ҳама осониш сар мекунем. Барои и ҳама каса пуштумонро дар замин монда хоб мерем. Дастора сини поён мекунем. боло нигоҳ карда ором мешем. Сами главни бояд ҳар яки мо дуғри нафас кашем. Барои ҳамин ҳозир чиқир нафас кашида, нафаса бояд бини қади кашем. Баъде ки нафаса чиқир кашидем, камтар дурин мода меқапем. баъд максимально тез нафаса меброрем. баъди бировардан бо нафас мекашем ва қапида меистем. камтараки дига қапида меистем то нафас гирифтана. баъд сраза сар метием. ҳам хезур зане ки ҳама чӣ бироя. фикр кине ки ай туннели анзоб поиз биромадистай оста ва намихе. давом метием. машқи дуюми мо оста худмора бардоштан мо стик местем. бе ёрдами даст пушт мо хати мебардорим худмора оста ва намихе. маладес. мебардорим худмора мебардорем. анаки мефрорем мемонем. бо мебардорем. бо мефрорем ососта. мебардорем то охира мебардорем. тезда мефрорем. ҳама каса мефрорем. анаки пора яҷа када мебардорем. бояд 90 градус бардорем пора. ҳама каса чиликои пора нигоҳ мекунем. бардор. бардор. о намихе. анаки қабида меистем. маладес. истодани шумо мада маъқул шид. ҳамҷаш дакамтар пауза мекунем. ман 100% боварӣ дорум ки ҳар як одаме ки тамошо дора ҳозир ақаллан як бор дар умриш хичаранги нами қабидагиай ай туннелиш поиз набуроя гуфта. меқапем. анамихе. меқапем. ҳама каса меқапем. меистем. меқапем. анамихе. ҳаматонда гап нест. ман ҳис кардистам чихе шумода фоида кардестай. тамом ман наметонам дига. анака ҳама каса даст ба даст кунен. дастои ядгиритонро биқапен. аз ҳар ду тараф дастои ядгириро меқапем. баъди дастуро қабидан аз ҳар ду тараф о анамихе. баъд зонуҳоро поён мефурем то пешонира. чӣ? о анамихе. нафас кашиданро фаромӯш намекунем. анамихе. аввал мекашем баъд зур зада меброрем. ҳозир қапен. анаки зур зада меброрем. ҳама каса фикр кине ки поизай шамол барин ай туннел биромадистай ё ин ки самбақача калаша ай сангча бировардистай. ман меқапам. давом метием бачаҳо. давом метием. анамихи ранга ҳайкалча бояд бестен. маладес. фикр кине ки дар туалет шитагин. просто дар туалет шитагӣ роҳат дорен. пора паҳн мекунем. о анамихе. анака камтара куна мебардорем. баъд бо мефрорем. ранги ҳайлончак. анамихе. брашкама медонам ки гӯфта қабдисти. қариб омад. барои ҳамин меҷумонем. нашид. як чихта қабдине ки бо ҳамин машқи мо тамом мешава. зур ҳаракат кардин ҳама каса. маладес. табрик мекунам ҳамара. як хело боша маро вообще қоил кардам. ҳей ман ҳозир меом. майли бачаҳо як дақиқа ҳама каса мара нигоҳ кунен. касе намедонист ина бидона ки зари мо да як одами нав омад. барои микрофонам метием хиша муаррифӣ куна.
Не, на тарс, ҳама хидияй. Яды калима бугу басай. Сарышкы. Салом ба ҳама. Ашносоӣ шудам, ман рафтам. Тамом? Раҳмат ки тухиша тамош кардед бачаҳо, лайку подпискаро фаромӯш намекунем. Ҳамун колокольчикам ягон бало кунед. Ама бисёр видеода гуфтагим ки машқ кинед бачаҳо, не ки агар ки хароби бад бошед машқ накунед. Чӣ ба ки мускулотон ранги наи мешава. ва дар охир бошин саломат мардуми тоҷик. Coming waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. I can hear your laughter coming waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe.